дар вилояти Суғд бегоҳии рӯзи гузашта санаи 1 июн шамолӣ сахт вазид. Ин ҳолат соати 19 бегоҳ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ба қайд гирифта шуда, давомнокиаш 20-25 дақиқаро ташкил дод. Субҳи имрӯз санаи 2 июн аз агентии обуҳавошиносӣ ва маркази обуҳавосанҷии вилояти Суғд иттилоъ доданд ки шиддати шамолӣ сахт 20-22 метр дар як сонияро ташкил дод. Тибқи таҳлилҳои стансияҳои обуҳавошиносии вилоят, давомнокии вазиши шамол ва вақти ба амал омадани он дар ҳамаи шаҳру навоҳии дурдастии вилоят ва марказ гуногун ба қайд гирифта шуд. дар стансияи бӯстони ноҳияи Марчиҳо пешниҳод кардааст ки аз соати 16:30 то соати 17:20 аз 10 то 18 метр шамол ба қайд гирифта шудааст. дар стансияи Хуҷанд пешниҳод кардааст ки аз соати 18:00 то соати 18:30 шамол ба қайд гирифта шудааст ки суръати ин шамол 21 метр дар як сонияро ташкил дод. бино ба иттилои масъулини агентии обуҳавошиносӣ ва маркази обуҳавосанҷии вилояти Суғд, вазиши шамолӣ пуршиддат бинобар тағйирёбии вазъи ҳаво ҳамасола дар фасли тобистон, яъне оғози моҳи июн ба қайд гирифта мешавад. аз ин хотир обуҳавошиносон пешгӯӣ мекунанд ки ҳавои тағйирёбанда ва абрноки бебориш то санаи 6-7 июн идома хоҳад кард. эҳтимоли дубора ба амал омадани вазиши шамолӣ пуршиддат бошад дар ин рӯзҳо вуҷуд дорад, аммо шиддатнокии он нисбат ба шаби гузашта пасттар хоҳад буд, яъне 10-15 метр дар як сония пешгӯӣ карда мешавад. маркази обу ҳавосанҷии вилояти Суғд пешниҳод мекунад ки пешгӯии обу ҳаво дар даври 3 ва 4 июни соли 2020 шамол бо суръати 3-8 метр мевазад. ҳарорати ҳаво шабона бошад 14-19 гарм ва рӯзона бошад 31-36 гармӣ пешгӯӣ мешавад. вақти пасту баланд шудани ҳарорати ҳаво, фишори атмосферӣ ки вақте ки дар кӯҳҳо паст асту дар водиҳо баланд аст, такрор шуда меистад дар то 10 моҳи июни до 10-15 моҳи июни соли 2023 ҳар сол бихел ба мушоҳида гирифта мешавад. дар ҳамин ҳол аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиъи гражданӣ дар вилояти Суғд иттилоъ доданд ки дар пайи ба амал омадани вазиши шамолӣ пуршиддати шаби гузашта ягон ҳолати фавқулода ба қайд гирифта нашудааст, аммо дар бархи шаҳру навоҳии вилоят ҳолатҳои шикастани дарахтон дар боғҳои сокинон ба амал омадааст ки барои пурра дақиқ кардани он корбарӣ идома дорад. чӣ тавре ки саҳари санаи 2 июни соли ҷорӣ аз тарафи қисми навбатдории раёсати кумита дар вилояти Суғд ба ҳамаи шаҳру ноҳияҳо дар тамос шуданд. дар натиҷа маълум гардид ки дар натиҷаи вазидани шамоли санаи 1 июни соли ҷорӣ дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд ягон ҳодисаҳои фавқулода ба қайд гирифта нашудааст. айни замон дар раёсат гурӯҳи навбатдорӣ ташкил карда шуда мунтазам бо сохторҳои дахлдор ва шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар тамос мебошанд. мавзеъҳои хавфноки шаҳру ноҳияҳои Мастчоҳ, Панҷакент, Ашт, Кӯҳистони Мастчоҳ ва Девашич ҳодисаҳои фавқулода ба қайд гирифта нашудааст. масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиъи гражданӣ дар вилояти Суғд мегӯянд ки гурӯҳи навбатдории раёсат дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо дар ҳолати омодабош қарор доранд. онҳо ҳангоми сар задани ҳодисаҳои нохуши фавқулода сари вақт ба раёсат занг зада маълумот медиҳанд. вазиши шамолӣ пуршиддат бошад бештар дар шаҳру ноҳияҳои кӯҳӣ ва дурдастии вилоят ба мушоҳида мерасад ва эҳтимоли хисорот низ дар ин ҷойҳо вуҷуд дорад. аз ин рӯ сокинони ин минтақаҳоро зарур аст ки дар рӯзҳои 6-7 июни соли ҷорӣ эҳтиёткор бошанд ва беҳуда ба боғу доманакӯҳҳо набароянд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.